Ассалому алайкум, подписчикон ва тамошобинони канали Либос ТВ. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки пеш аз тамошо лайк гузоред, коммент нависед ва ман ҳамаи комментҳои шуморо мехонам ва ба ҳамаи комментҳои шумо ҷавоб менависам. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон Сити, дукони 315. Телефони фурӯшанда дар поёни экран ҳаст ва шумо метавонед, ки фармоиш диҳед ва ӯ доставка мекунад. Ва хубии ҳамин савдогар дар он аст, ки материалҳое, ки шумо барои курпачавор мегиред, медӯзад, яъне духтан бепул аст ва доставкааш ҳам бепул аст. Ва барои ҳамин ба ин номер занг занед ва фармоиш диҳед. Сарбаланду обод бошед. Лайк мондан ва коммент гузоштанро фаромӯш накунед. Сарбаланд бошед, подписчикони канали Либос ТВ. Ва аз номи канали Либос ТВ гап занед, боз ҳам ба шумо арзон мекунад. Саломат бошед. Марҳамат, наворо то охир тамошо кунед. Бачаҳои тайёра аз 450 сомон то 800 сомон шуда. 450 то 800. И чанд метран ё? Инҳо 2,70, 2,80. Ха, тайёро ҳамин хеле ха, 3 метраҳошон дорем, ки тайёро бозорӣ аст, як бозорӣ. Ана ин материалоша дорем инҷа. Материалош ҳама намудша дорем. И қати пахташа ё ки просто хе духтар? Як дарозиш 1,70? Не, 2,70. 2,70 дарозӣ. 3 метрашам дорем. Нархша чанд сом? Курпача чор болиштай. Не, мисол, нархи ҳамиша гап. Ай 450 сом то 800 сомаша дорем. 800 сомаш кадом? 800 сом инҳояна харида. И материалаш фарқ мекунад? Сифати хамелеонаш фарқ мекунад, сифати ҳамаша чиошад. Вале инҷа қолиниҳо дорем, метра ҳаминаро тайёр карда метем, бо нархи тайёр карда метем. Ане метрш чанда намеям? Инҳо метрошон 40 сумӣ анака. 40 сомона? Ё 40 сумӣ, ҳамааш 40 сумӣ. Ё барои фақат курпача мешавад, на материал? Курпача мешавад. Ана инҷа бо чиоша дорем, 45 сумаоша дорем. То куҷора 35? 40 сумӣ, яъне инҳо. То инамҷара? Ана инҳош 45 сумӣ анака. 45. Ана баъд симдороша дорем. Ҳозир бес. То куҷора 45, ака, шумо нишон диҳед? Ҳозир, ҳозир, худо ки то инамҷара чанд? 45 сум. 45 сум. 40 сум яка ряд, якам 40 сум, ана ҳеш то иҷара 45. Ана инҳош симдоранд, инҳо 60 сум анака. Сим дора, на? Сим дорад камкам, 60 сум. Инаиш бесим будая? Инҳош бесиманд. Анака ин фарқият дошта, дидӣ? Фарқ дорад, фарқ дорад. Фарқияташ ҳамаки симош уже блеск метана. Ана инҳо хамелеонанд. Ё чанд? Симдорош чанд? Симдорош 60 сум анака. Ва материалаш зура? О, зура, инҳо хеле хуба, инҳо бесимош хеле хуба. Ана инҳо хамелеонанд, хамелеонои қиматоянд инҳо. Метраш чанд? Нархош 85 суман инҳо. Сифатош зура, сифато беҳтарин. Сифатои беҳтариншон ҳамиёна. Ана баъд ана ин тарафта мегузарем, ҳаста арзонош бо ин хамелеонои арзон. И хамелеонои 85 сум ё? Ана ки и тарафи дагиё чанда? Инҳо ҳаста ина 40 сум, 35 сум, хела. Ана баъд инҷа дорем ина инҳош. Ина 40 сум то куҷора, то куҷора 40 сум? Инҳо 35, 40 ина миноянд. Ана ай ин эсна шайко ка ина. Ай кадом? Ай ами сирх? Ана ами сурх. Эснаш инҳо 55 анака. 55, ине ки симаш бо бисёр буда, я? Симашан сифати хамелеонашам фарқ мекунад. Хамелеонаш фарқ мекунад? Сифаташ фарқ мекунад. Инҳо барои симаш не. Ё 35? Ана инҳош 40? 55 сум. 55 сум. Ана бо дорем ана инҷа 65 сум, 60 анака. Ана инҳош. Ҳозир оз биём, то уҷара биём. Бибинед хитон чӣ хел симаш ё намерезана, симош хел намерезана. 60 сум буд, 60 сум буд. О, ино шаст ваха шастиян, 65, 65, шастиян. На инҳош. Ай куҷо сар мешавад? Инҳо шастиян, яки сифатош хеле фарқ мекунанд. 60 сомона. Беҳтарин ино, ҳама хуби хуба. Беҳтаринош ҳамёна. Беҳтарин, хуби хубаш. Баъд ино агар харидор бошад, тайёр карда дӯзонда доданаш айму подарка. Медӯзонем, метем, подарка. Касе ки мехара, духтанаш бепул? Духтанаш бепул, медӯзонем, подарка. Доставкашам бепул, тамом. Доставкашам бепул. Ина дига чӣ мехоҳин? Айда дукони зур ман наёфтам, бозордам ха кофтам. Инаи ҳам мехарӣ, ҳам медузанд, ҳам ба хонатона бепул доставка мекунанд. Ҳозир ман рақамҳои телефонашам мемонам, чун мисол доставка мекунанд, шумода достават мекунанд. Ина як бори дига бирем. Ана бо курпавор мани болош курпавор. Ҳозир ай тараф рафтем, би. Як бори дига ман повторно шуморо чӣ кунам, ки шумо кусотона биёвед. Ин тараф чӣ ана нишон бите, ам чӣ тавар? Курпавор. Ё курпавора на? Ҳамаш курпавор, ина молои нав омадага ино. Новинка на? Молои нав, ай новинка. Чандан ё ак боло? Ана инҳо 45 ан, 40 сомонӣ метем. Курпаворан. Ана инҳо 30 сомонӣ ан. 30 сомон? Ана ин кундало дорем. Ай 20 сомон сар мешавад то 45 сомон дорем кундало. 20 сомон то куҷо мешавад 20 сомон? Ин ако аралаша ҳар ҳамин ки сомон ин 20 сомон то не 20 сомон, ай 20 сомон то 45 сомон дорем. Ҳамаш кундала ин. Кундал курпавор, а? Курпавор. И вайрон намешавад? Не, не, ҳеч намешавад, гарантия дорад ин мол. Гарантия. Ана ин хеле ламбада дорем. Ана ми ё ламбада? Ламбада як ҷо сар мешавад нишон. Ҳамин. То инҷа ламбада. То инҷа ин новинка ё ламбада? Не, ино ҳамон хай навашам ҳай бозори пештаришам ҳастанд. Ана инҳо ай 15 сум то 20 сум ҳаст ино. Ай 15 то 20. Ҳамиё медузад духтан бепул, ай доставка бепул. Доставка бепул ай. Аҳа, ана инҷа ин бахмалои арзон мегӯем, ино 15 сум, 17 сум мехаранд. Ино бахмалои арзон. Ҳа бахмалои тоза дорем, ҳозир инҷа ба нест, ха ҳама намуча дорем. Вайҳо 45 сум, 40 сум мехаранд. Э зур мекунад. Ҳамин духтану доставка ки бепул бошад. Доставка 20 сум ака. Ана ками инҷа ма дидам, инҷа чӣ дорем бо шумо? Простинвор. Ана ки якта якта гап зан меора простинвор. Ҳастан ай 8 сомон сар мешавад простинвор. То 25 сумаша дорем. 8 сумаош хай кам-кам рангошон мера, ина камакак дорем. Хай ина Покистон дорем, инҳо 16 суман. Ана инҷа дорем инҳо барошон паҳман ино. Ай тор сар. Ино барошон паҳман, бараш 2.30 ай. Нархаш 20 сум ака. 20 сомон? Истеҳсоли куҷониё? Ино истеҳсоли Хитоя, лекин сифаташ хуб ай. Пад наметана? Не, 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 не пад метиҳад, не ранг мезанад. Ана инҳо ҳастай 15 сум ин риал. Ин риал, Иноям ҳо, инҳоям истеҳсоли Хитоянд. Ана инҳош мумкин ки кам-кам пад диҳад. Ана ба инҷа дорем ана 25 сумаҳош ҳаст. Инҳоям беҳтаринанд, ман худам истифода мебарам, ҳеҷ намешавад, гарантия дорад. Ин истеҳсоли куҷо? Иноям Хитоянд. Ин турки пурки мегӯянд, дурӯғ намаш, истеҳсоли Хитоянд. Саломат бошӣ. Ана хитоиё бо ҳастаи 10 сума, 8 сумаош ман аввалош надорам, чунки ҳамиам доставкаш бепула ё? Ҳо, гуфтесам ку. Ха, кун ин 2 метру, ҳа, 2 метру, 3 метр, ай 10 метр зиёд аст. Ино мисол 10 метр зиёдтар гиранд, баъд ин 2 метру 3 метр дар ин шаҳр тӯра намегиранд. Бале, бале. Ха, ино сатинанд, инҳо ҳамааш сатинанд, инҳо сатинои барпаҳмои қиматанд. Инҳо 35 сумаҳоянд ака. 35 сомон. Ана инҷа бо сатино дорем, ха арзонош ҳам дорем. Сатино ха ино барошон паҳм қимат, ха инҷа арзоноша дорем 15. И чанда нархи ё и сатино? 35 сумаянд, ино сатинои қиматоянд. 35 сомон. Ё вайрон намешида гиша. Не, не, инҳо беҳтаринанд. Ина мисол касе мехоҳад ки ҳамин ҳозир чизи навор шумо тамошо кардин, ҳамин мардак то хонатона бепул мебурдай. Вақте ки агар мехоҳӣ, бо медухтай, медухтай фақат курпачаво. Курпара, фақат курпачаву курпара. Ин аз як бор дига мо дур нишон метем дуконша. Ҳамаи чиз бидастай. Ами курпаву курпачара вақте ки шумо заказ мекунен, метрша гап мезанен, метрша ки гап заден, ҳами одам сумша дар карташай, дар худаш равон мекунен, мегзаронен, ин мардак медуза, ба хонатона бепул меёра. И хеле дукон дар бозор ман қа гаштам надидам, ки ҳам бидузанд, ҳам мисол ба хонатона биёранд. Фақат ё як пахта мемонанд, тамом. Худашон пахташа худашон мекунанд, мо пахта намекунем. Яке анами курпавлот беҳад маъқул шида. Кондал аст. Сифатҳои хуб ай. Кондал шудаст. Яхтон бибинед ки чӣ хел фасон будастанд ё. Курпачавор касе гуфта буд, курпачавор. Боз ҳами сезони курпача кардана. Нав сар шуда. Нав сар шуда, нав ки бигирем, ки бо қимат нашава. Оли агар ки нагирем, дертар ки бигирем, бо қиматш мекунам. Ҳами ду чиз, инами ду чизиш, бо як чизи дигааш, ки бо худам да маъқул шид, ака, инамион, ака, инамио ма бояд бихарам ба хонара беҳад. Анами чӣ ном дора, як бор дига? Ино хамелеонои қиматҳо, ино 85 суман, лекин беҳтарин мола инҳо. Инҳо пеш қимат буд, просто ҳозир ҳамин қасиветаш мондага, ба ҳамун хотир арзон кардаги. Агар не, ино 120 сума хамелеонанд, просто инами қаш мондага. Номрои телефони чандай? 006. 006. 06. 06. 05. 05. 10. 10. Марҳамат, занг занед, заказ кунед, медуза, ба хонатона меёра. Раҳмати калон.